Bunagam ku nishon teva kia gavzesa. Kapka kim uzun mu? Kim ne diyor? Git hangi tamam çi hani şan şotka kalima da buna tuza kalam ediyorum. Ya iç kavlinden. Салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист CJK. Бо шумо ҳастам Усто. Чӣ хеле ки мебинед бародарони азиз, мо дар ҷои кор қарор дорем. ҳозир краскошам наздик шуд, яъне задем краскоро буд кардем. Ина паталоки ки мо нишон дада будем, саршавиш дида буде ки ҳеҷ чиз яке маълум набуд, яъне паталоки холӣ буд ва ҳозир бинед ки паталок тайёр шудааст. Ва даврое ки да сиёҳ кардаги ҳастем бародарони азиз, шумо лайка зер кардан гиред, фақат дастгирӣ кардан гиред, бо паталокамона нишонтон метиҳем ки чӣ хел сохта мешавад. Оли бо ба навор мегирем, бо гап мезанем дар ҷои мақсад ҳанами ҷои корда ҳамаша гап мезанем ки чанд қадар хамондаги ҳастем, чанд қадар расход шудаги аст, ҳамаша ба шумо маълумот метиҳем дар бораш. Ман боварӣ дорам бародарони азиз ки шумо мара дастгирӣ мекунед. Гап нест барои лайкотон ҳазор раҳмати калон. Ина бародарони азиз, паталок паставка дамбари боло истодаги аст, сиёҳ аст, паставка вай. Ҳозир мо галагин часпондесем, ина галагиноро мезанем, баъд даврое ки мебинед сиёҳанда паталок ва байнош абой мешаванд, абои гулдор. Мо хай абой интихоб кардаги ҳастем. бахшиш ки бародарони азиз, эфири мо як буромад, бо дар эфир ҳастем. даврое ки да сиёҳ мебинед бародарони азиз, и даврода мо байнишда абой мезанем, яъне ҳамуд абои гулдор ва ира мо абой яъне интихоб кардаги ҳастем. Мешава ки ҳамира яъне ҳамуд NDF ай ки гул мебуроранд, гулдора худаш. баъзеатон ки усто ҳастед мисол медонен, дар дрини ҳамӣ мешава ки ура заказ кини, пад заказ ҳамун гула биёри бумонӣ, яке ӯ ки камтар мақсад қимати бад мешавад. Ба ҳамин хотир мо дар ҷои ҳамин давраҳо дар дрини ҳавай мо чӣ мезанем? Абой мезанем, абои гулдор. ва бародарони азиз, ин паталоке ки мебинед, ин паталок дар хонаи 680 ба 330 мо задем, яъне туғри гирифт дар анами хона 680 ба 330, баландиш 270. ин хона камтар ки паст буд, яъне паталоки мо шид 2.5, ровна 2.5 шид. салом алейкум. соат чанд ай усто? Дар ин ҷо соат бародар ҳозир гап мезанам 21:12, соат 9:12 дар ин ҷо бародар. салом. Саид Лияк, ассалому алейкум. Алейкум ва салом бародар. COVID-19, салом алейкум дӯстам, беҳтарин, ба худо. гап нест ака, раҳмат. ваҳдат 08 устоз созми? бале соз бародар. шамс мидин эхе, бале ба пеш, короче гап нест бародар, зур омадайку. бале бародарони азиз, лайк азер кардан гиред ки эфир паҳн шавад, бисёрӣ шавем, бод чақчақ бод зиёдтар шидан мегирда. Mercedes-Benz, братан, ти кадом шпаклёвкара истифода бурдести чистовойда? дар инҷа бародарони азиз, Mercedes-Benz дар инҷа мо шпаклёвкаи профикса задаги ҳастем, яъне профикс ки фақат дар Султони Кабир мефурӯшанд, баъзе магазинҳое ки устох чон медонанд, дар ҳамҷа фурӯхта мешавад профикс, дар ҳар хеҷо фурӯхта намешавад. профикс мо задаги ҳастем, беҳтарин шпаклёвкаи Саидзода ТЖ 21:12 ранги стати мо. фаҳмо бародар Саидзода, яъне ба Россия да бигем соат. Саидзода ТЖ дастгирира фаромӯш накунед. гап нест бародарони азиз, дастгирӣ кардан гирин, лайк азер кардан гирин. ин паталок беҳад зур мебиёяд. Паталок мо
ранча интихоб кардем краскаҳое ки сиёҳе ки мебинед бародарони азиз дар паталок задаги ҳастем. мо ин краскаҳоро дар бисёр ҷо краскаҳои компютернӣ мезанем, яъне матви мешава компютернӣ. мо ҳам мои шикаста ҳам матви ва дар ин ҷо мо дар як паталоки дигар ҳам истифода бурда будем. дар ин ҷо мо краскаи маслини задаги ҳастем. Маслини яъне сиёҳ оригиналша, яъне қиматоша простоёш нестай, ба хотире ки блеск доданаш, рӯшан шиданаш ҳамун краскае ки компютерни ки мехари як тича 120 сомонай, як литраж 120 сомонай, ҳамуро дар дараш лак дозиам ҳамин ранги ҳамин меша матви меша, дар лак медози матви меша, ё ки айболои вай метавонӣ ки лак бизанӣ. نه خالی لک باید بزنی، لکی یعنی راسیسکی، لکوی راسیسکی. از این لک برادران عزیز ما در پاستافکا میزنیم. آنها پاستافکایی که در باری بالا میبینید ما در چهارنوایش پافتگی بدیم. این لک سفید است، بلی لک میگن. اینا رنگ شیر است، یعنی رنگ گرونتوفکا. این زبخم ندارد. ما در پاستافکا میزنیم که شوشته شود، یعنی در جای سیاه نه و در جای سفید ای بالای امولسیا میزنیم. ناظرین 08 سلام علیکم. وحدت تنگایی سیلا برای کار گرم نیست برادر، دستگیری کردن گیرین انشالله. در تنگایی مکور کردیم برادران عزیز در شهر وحدت. سعیدزاده تیجی شناختی ماکا نه نشناختم. سعیدزاده تیجی نه نشناختم. السلام علیکم برادر، با چی کراسکا میکنی؟ والک یا این کی کراسکا پولیزاتر؟ ما برادر краска пулизатор نداریم. روز شما گپ میزنم که نداریم ولی قطعی میکنیم. سعیدزاده تیجی کانال دیگری ما دستگیری میکنی چی ساعتش بود شما دستگیری لازم. آها کانال فهمو. سعیدزاده تیجی فهمیدم برادر. سعیدزاده تیجی خورشید دچای پایان. فهمو برادر سازی تیجی سلام. دستگیری کردن گیریم برادران عزیز. لایک از زیر کردن گیریم شود دیگرو بود در اومده تماشا میکنن با حلاوت میبرن. پاتالوکایی که ما میزنیم هم پاتالوکای زمانوی است برادران عزیز. این بهترین پاتالوک دوره‌ای که در گرد میبینید سفید، دوره سفید 14 سانتیمتر خمیدگی است برادران عزیز. اینا لامپچکا موندگی هستیم. گردش در دوره‌چه سیاه و 10 سانتیمتر خمیدگی است. دوره کلان 14 سانتیمتر با غوصش یعنی برش پهمیش 40 سانتیمتر. او دوره با بالای کورب تو خوردگی، یعنی 4 سانتیمتر دیگه با بالای کورب تو خوردگی. او را اگر مایده کنی ای بالای کورب مایده بیا بیزه میه. با هم خاطر ما با بالای کورب تو خوردگی هستیم. بهترین بعد موندگی است. بعد این پاتالوگ در برادران عزیز به نهایت زحمت کشیدگی هستیم. یعنی همه انمی دورایی که میبینید همه‌اش برات من روز کردگی است. سیتکا زدگی هستیم. یعنی به سیتکا زدگی نیستیم یگون همه‌اش سیتکا زدگی هستیم که مقصد نکافه پاتالوگ جدا نشوه. با همه را مازید کردگی هستیم. رودبان خطیت بعد شپاکیلوفکا زدگی هستیم. وقتی که مازید کردی با رودبان شپاکیلوفکا را که زدی освещение рам ки монди галаген ам мисол оз ин мо галаген часпондесем на галагенош мондай галагенош ами часпонем баъд пага насиб карда боша абоиша иншалло агар худованд карак ай род бан қати ки роз кардиш пакиловка раsko шама макраско материал шама макасоз худосозӣ бародар хуми салим салимов саломат боши бародар муваффақият корҳо гал неста ҳазор раҳмати калон акай салим. саидзода теҷи 01 ӯ 14 сантиметр тагид ба хотири лампаҳошай не ба хотири лампо ав ба хотири ака лампаҳошай яким ӯро ҳатман мақсад хамондан накунад. агар хамонӣ ба зеб мебиёд. ози мо ки мисол метим ҳамаша бо тамошо мекунед ки чӣ хел аст. ба ин даврачакҳое ки мебинед 4 та ҳастанд. дар парои даврачакҳо 4 сантиметри хамидагӣ аст. ҳамаи ё ба уголоки арчни рост кардаги ҳастем, яъне круг додаги ҳастем.
бо барод бан рост кардаги ҳастем ё баъд хушрӯ омадаги ҳастам. Ана байнои наваё байнои ҳамин кругое ки мебинед сиёҳ меянд. яъне абоёе ки гулдор ҳастанд, абоёи сиёҳ ҳастанд ва ё паласа доранд ба зеб мебиянд. Фазлиддин Сангаков: салом бародари азиз, нархи кортон намегуфтед. Нархи кор бародар и потолокҳое мебинед. хай потолокҳо да мисол бисёр нафарҳо фикр мекунанд ки кори осон аст, якин бениҳоят и кор мушкил аст. хела 2 ҳафтаи роҳ аст ки бародар ҳамин паставкара қатъи ҳамин потолок яъне сохтем. тобистон аст ки тез қоқ мешавад, яъне тез мезаниш. агар зимистон боша бо дертар вақта мегирам. мо 2 кас ҳастем. потолокҳо бародар аз 800 сомон боло мешавад нархошон. яъне 800 сом боло кишид бародар қатъи чистовоиш мешавад. то люстра галоген яъне освещение, фақат ҳамин потолок чистовой, люстрашам ҳамаша мечаспонем. салом алейкум акаҷон. салом алейкум сказка и мультик. салом алейкум бародар. салим бародар. сетка беҳтара ё ин ки стиклохвост? стиклохвост барое ки ваям хай хубае бародар, барои дар танаи девор мезананд бисёрош, барои шпаклёвка айболош мекунӣ ки мақсад агар шкатури кафидагӣ бошад айта кафидагиш ай рӯ маълум намешавад, яъне таги ҳавайда мемонад. сетканам хай хубае, ҳардаш беҳтаринай барое ки деволе ки подкраска, агар мақсади шумо деволе ки подкраска карда накура ё стеклообой зада накура ё ки сетка беҳтаринай, ҳардашам бизани хубае. якем бисёрош стеклообой мезананд, яъне стеклообой. ма хела шид рекламота кофтестам акаҷон, гап неста яка баром. иншалло аз ҳамин рӯз пас видеои мо бисёр шидан мегирад. Саидзода TJ 01 часпиде сай эфир. Хасанов Ҳусейн: молодец, супер, гап нестай бародар. кай ҳасан раҳмати калон. сказкаи мультик айкҷо биёвум. ӯ стиқлобой дар Султони Кабир меша бародар. Султони Кабир да ҳама чи дар ҳамун Султони Кабир меша. баъд ҷалҷанда барое ки дар уҷа бозори марказиай бисёр ай мачира бисёр мефурӯшанд. дар ӯ бозор ёфта мешавад, яъне тамоми наму чиза даи бозорчҳое ки хумон ҳастанд, мақсад ҳар ноҳияву ҳар шаҳрда ёда камай намеёранд, бисёрш ки намегиранд намеёранд. якем чизое ки шумо мегӯед абои сеткаву стиқлообой во дар Султони Кабир мешавад Осиёда. сказка так реклама не рақамота кофтестан акаҷон навист. рақамои ма бародар 903 11 03 01 ватсап имо 903 11 03 01. хуш омадед бародарони азиз ба эфири мо. лайка зер кардан гирен, эфир панҷ дан гира бародаро як дароян тамошо кунанд. мо усто ҳастем аз канали специалист CJK, яъне тамоми намуди ҳамун корое ки мо ба навор мегирем ё ки кор мекунем, ҳама коромона тамоми нозукиш қатӣ ба навор гирифта баҳриш мо пешниҳод мекунем ки бародарони муҳоҷире ҳастанд ки дар Русия мехоҳанд аз анамун расворд анамун битоне ки мақсад азоб аст, аз ҳамун мехоҳанд ки як кора ёдгирӣ. хуб ба як мард 40 ҳунар кам аст, мақсад бо як ҳунари дигарам дошта бошӣ хуб аст. кори битон ки тамом шид метавонӣ ки кори абделкара қапи зимистонда. ҷада бародарони азиз, освещениям ҳаста, яъне шлангое ки ҳарранга гирон мешаванд, халирам ҳаст. ҳозир мо галогеноша мечаспонем, бо ҳамаша бо пагарам насиб карда боша эфир мекунем, бо тамошо мекунем. агар успед кунем мо бояд дина эфир мекардем, якин мо ваъда карда будем ки краскоша мезанем, баъд ки мекардем, яъне
имрӯз эфир кардем. Бо ки пагаҳ боша ким галагиноша ки часпондем бо эфир мекунем, бо тамошо мекунем. Бародар сказка ин мультик номерои ман 903 903 11 03 01 903 11 03 01 имо WhatsApp. Мози бародарони азиз галаген часпондесем на галагено галагеноша мечаспонем. Кор наздик омадааст. Насиб карда боша ҳам як рӯз ду рӯз дигар. Паставка аст дар бари боло, паставка дар он ҷо ки харак аст бародарони азиз, камтар ки яъне намоён нест паставкаи мо. Полкое ки поён дар 4 та полка дорад. У полкаҳо краскаи сиёҳ кардагӣ ҳастанд. Чӣ хеле ки мебинед ози наметова. Насиб кардаги боша пагада ки буд кардем ҳамаша бо прамо эфир мекунем, бо ба навор мекунем, бо хушрӯтар тамошо мекунед. Ҳасанов Ҳусейн гуфтан шуд чӣ усто? Бале бале. Ҳасанов Ҳусейн ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сӯзи тунҷи братан, худованд дар касбу корот баракат бития. Гап нест, ҳазор раҳмати калон барои суханҳои беҳтаринат акаи Ҳасан. Ama öyle seviyorsun. لكن ne var ne aynı durum ya, işte tarkı
Şakadan ikinci soru. O tarkı da öyle yani katakı tamam na çakaşı. Yok yani ni bolay ni da katarak da yani da bunu da bu katakı bizmiş tamam. Ami gajdi tane var kızım gajdi namışa şey maruf bir takım. Mercedes-Benz гуш брат шток усто ҳами фигура дар хонаи 6-3 мешавад зада ё не? Дар ин хонае ки мо задестем бародар акай тағой дар ин хонае ки мо задестем 6-80 буд мешавад задау дар ин ҷо анамо даврае ки калоне ки мебинед дар байн сафед аст анамо параи ҳамун давраро бинед 40 сантиметр коруби ростак ай бародар коруби ростак шудага ҳам аусшам ҳам айсшам ду галагин дорад анамо нест мешава агар ки шавам нест мешава барое ки давро даиҷа салпада да мекунам давро да ҳамдигариш мерасада наздик меша ин ҷа 6-80 ки аст 40 сантиметр айси 40 сантиметр дига аусун мондай гӯшку брат щиток залаги шпаклёвка аму профикси гуфтагид ранги ами ҳаст аки ман ростӣ гап намедонам бародар акай номуд мерседес нависондагӣ ака ростӣ гап ман намедонам барое ки дахмон ҳар рӯз як шпаклёвка шитрок агар шитрок бигӣ бале шитрока медонам яке дахмон ҳар рӯз як шпаклёвка меброяд ва бисёр ба шпаклёвкое ки яъне дахай баъзе соҳиби хона харидагӣ тайёра шпаклёвкаош мери ва нашава гуфта ки шпаклёвка намешава ам шпаклёвкае ки харидагӣ ҳастам ам шпаклёвкаошонам мисол мегем намешава хай мегирем мезанем амура ғамон метиҳад даҳини абой задан ҷудо мешава яъне меканам ура хела устои дар кор ки ура як бор бизан абояу дигар мақсад накана вақт барое ки бисёр шикаторои химон каҷала ҳастанд вақте ки абои ғамот метиҳад меканиша ҳамун шпаклёвка қатъиан абой мехеза мақсад шпаклёвкае ки пассифата ба ман бисёр фурӯшандора мегӯм шпаклёвкаотон ҳамхеле мегӯянд клей пва бидоз як шпаклёвкара мехари 40 сомона мега бо клей пва як клей пва худаш 20 сомона эронӣ ай ура ҳамуш дута клей пва бихарида шпаклёвка бидозӣ мешавад 80 сомон мешавад ай ура як ҳамин шпаклёвкаи 80 ё 60 сома мехарӣ қиматҳо мехарӣ ӯ беҳтар мешавад баъд бисёр ҷода мезанам шпаклёвкаҳои пассифатанд вақте ки шпаклёвкаро мезанӣ абои қатъи шпаклёвка стикош сафед меброяд меша ки стикои айтан шпаклёвка меброяд дар таги мисол дар стикои абои сафед мешавад шпаклёвка ҳар рӯз як та бромадан мегирад якем ҳамин профикс бо задестем ҳозирааш дад зурай ранги ҳамин ҳамун шитроки гуфтагид бурим аки ӯ хеле бадам нест якем нормали ҳамин маска боряда ҳамин шпаклёвка баъд шукуркашам созай бисёр шпаклёвкаро вале шукурка нокарда немихе дастет қатъи ҳамин хелиш мекунӣ рехтан мегирад айсоби ча айсоби клеш камай ҳамун клеш кам ки ҳастай ҳамун ранг шпаклёвкаи химон бисёр шама ҳамун мисол ҳамун заводора бисёр ша мегӯм ки ҳамунро клеша бастар бидозену мақсад қимат бифурӯшен як аз бихараш бо клиентонам бисёр мешавад ё ки родбани тоҷикистонам ман мо мисол родбанои қазоқ истифода мебарем ҳозир родбанои зиксам узбекай родбанои зуран вайрам сафедан зуранда ана родбанои химон акма баъзеоша таъриф мекунам баъзеош қатима бисёр кор кардагим намешавад дер қоқ мешавад клеш камай ҳамуро ман мегӯм клеша бисёр бидозену чем 40 сум фурӯхтан ам родбани тоҷика
гирин 80 сом фурӯшенша мисол як родбани қазоқ 90 сомон гирин 70 сомаш фурӯшен тез бизаниш чен ҳамун родбани қазоқ бори қоқ шава мезаниша родбани тоҷикистона пага 2 рӯз пас қоқ мешава мисол ягон кори зарур дошта бошим агарам як квартира гирифтагид як моҳ барои ҳамон мезанем дар эфири мо лайк гузоштем ки эфир паҳн шид мо инҷа устоем бародаро инҷа кор кардесем соат на ҳаст галаген часпондесем якан тара кормон мондай на галаген часпондесем якан тара кормон мондай моро мекунем пага насиб кардаги бошад пага баъдои абед мумкин абойша сар кунем абойша мезанем бо абойша ки зани ози хона ки масад паталоки тайёр шудаги аст абое ки нестай хонаву вид наметиҳа вақте ки ҳамаш бучид галагенро ҳамаро часпони баъд хона ба зеб мешавад анис одинаев салом акай хушбахт як маълумот бите айрӯи стяжкаи пол битон лилонем кашем мешава ва бигӯ чӣ хел кунем клей кунем ё беклей салом лилоне мегуфтагид бародар вайрон мешава амро агар ҳисоб кунем сол ами ламинат камтарак фарқ мекуна мумкин 200 сум 300 сум фарқ куна як хона ай уро ами ламинат бигири бизани беҳтарин чунам партоша фақат замин агар гладки боша замин мақсад метавоне ки шумо кантар стяжкатон груби боша агар стяжка ки рехтага груби боша агар бародар акай анис ҳамуро метавоне ки дилимча равнител бигирен дилимча равнител қасуми нест 25 суми 50 сомон мешава 50 сомдан равнитела мегири ҳавш мекунӣ бо лилоним хела мебара агар ки стяжка груби боша ам лилон парто да тана ам қолаб мегира бо шикоф мешава ва долга намебара мерседес профикс чансия профикс бародар 65 сомон ай беҳтарин шпаклёвка мерседес бенз устоя тибия советю короче алибастр ки корку ай род банда алибастр зурай алибастр бале алибастр хатиам пеш аки кор кардагием бародар пеш мисол шпаклёвка кам мезадан алибастр танаи девол бисёр мезадан ҳозир бисёрш меган алибастр хинакай намезанан алибастр танаи девол меган шпаклёвка ё ки род банд истифода ба мо хай алибастр хати кор кардаги ҳастем мақсад да восе кор карда будем алибастр хати ака нархоро гап мезадӣ нархо ака нархи шпаклёвкаи падабой 10 сум мисол баъзеҳо мезанан хай нархи шпаклёвкаи падабой 10 сум 12 сум бародар нархи падкраскаш 15 сум 16 сомон ки падкраска камтар қимтарай 15 сомонай падкраскаш баъд ламинат 20 сум 25 сум мисол паталокое ки хайтек мо мезанем ай 80 сомон боло ай 80 сомон боло қати чистовоиш дохил меша бародар мақсад галаген люстра шлангош ҳамаш дар дохилиш ҳама 80 суми ки ай 80 сум боло мегӯ ҳамаш дар дохилиш ассалому алайкум бародар кори паталок чанд сумай квадраташ садло ай паталок ай 80 сомон боло бародар қати чистовоиш яъне чистовое кишид то люстра галаген шланг ҳамаш анис одинаев хушбахтҷон аллоҳ қувват тия видеои нав ждад мекунем гап нестай бародар ҳазор раҳмати калон як видеои беҳтарин як чӣ дорем як квартираро сипорида будем бародар ҳамун беҳтарини бадай мо барои чӣ напафтисем ки ҳамун натиҷаҳои назадагиан я хонаи калонша 6 ба 3 буд ҳамуро натиҷаҳоша устод дер кардесиян аки мо ки вақт надорем мо
шинои сиёнка мекунем мепартоем ки бо тамошо кунед дар оҷа хафак задагӣ нестем бародар ҳами хафаке ки дар паталог мезанӣ ҳам хеле задагӣ нестем ӯ гул биромадагӣ аст яъне шкатуша химо кардагӣ ҳастем аму абой рафтагӣ аст дар танаи паталог қати краска як шидагӣ аст бехафак ламинат чанд сумай квадрат тиш суми усто бародар 25 сомон 20 сум 25 сомон ҳар хел ай 20 сум боло ай 20 сом 25 сум боло ай бародар ламинат ҳаста одаме ки бародар ламината да 15 сум мезанам мисол ҳаста одаме ки 20 сомон да мезанам гам нестай бародар акай нест иншалло мешавамаш худо ризо боша мешавам ҷобиров умедҷон бародар навиштесен дар моҳи эфир да вай навиштесен имода нависондесен иншалло оз дар промои эфир ҳастем оз дар промои эфир ки биромадем бо суҳбат мекунем ҷобиров қатӣ салим салимов маҳмад раҷаб салом алейкум ака маҳмад раҷаб салом алейкум ака алейкум ва салом бародар так салим салимов шакли пурраш бародар шакли пурраш кай ба анҷом мерасад дар зази ба анҷом мерасад ҳамин нақшаи паталог хуб меояд ё ин ки чӣ тавсия медиҳед 8:4 хонаи 8:4 салим салимов хонаи 8:4 да гарени зур мебиёд ҳамин паталог беҳтарини бад мебиёд маҳмад раҷаб сӯзи бале созем бародар ин имиҷа галагин симои галагина яъне пускадасем ози галагиноша часпондагӣ ҳастем яъдиқ қисмша ну бародармон лак задесааст паставкамона лак задесай вай шогирдай лак задесай ки вайам устои хуб аст амя харака ис мебарем усу магарам хараки вайаш дад кунем бестем вай лака ки зад бо харака ки ис овардем бо галагиноро часпондан мегирем ганда ҳавас дорум корои шумо да афсӯс ки сварчик бикун ёд биги ака хуба ака анис ами бояд ки мо ҳама ҳунара дошта бошем барои чӣ мегӯянд ки ба як мард 40 ҳунар камак рӯзе мешавад ки ҳами як рӯз шумо да дар кор мешавад мисол ина россия мерем як дига ҷо мерем як хонаи хитона ремонт мекунем дастат як ҳунар дошта бошӣ хуба хуршед аҳмадов ака дар файзобод як патологтона нишон медоден гап нестай бародар данияд чанд равои дур рафтем ҳамин файзобод чанд бор закасмон кадан як мо ки кор доштем яъне ждат накардан интизор нашидан дига касора рӯй кардем мақсад рафтан задан яким данияд аст раҳои дур бисёр даъват мекунад хуршед аҳмадов ака дар файзобод як салом алейкум халиди алӣ салом алейкум бародар халиди алӣ маҳмад раҷаб дар коғаз нақшаҳо дорен ака не бародар ман надорум дар коғаз ман нақша надорум дар коғаз ҳами бисёр фигурое ки мезанам
50-60%-ш ай калаи хирд мисол вай мекунем бисёр. Яхе ҷое мере ки соҳиби хона ки яхе ҷое мерем соҳиби хона мега ҳамин потолока бизан мисол ай интернет гирифтагӣ аст нишон метиҳам мега салом алейкум бародарони азиз, канали мо эфири мо ба анҷом расид. Бо иншоалло ки бо пага ки буд кардем ё пагаи дига бо прямой эфир мекунем ё ки видео мекунем дар интернет мепартем тамошо кунем то охирша. Ҳазор раҳмати калон барои дастгириятон. Хай.